ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали хонаҳои душанбе. имрӯз 20.07.2026 сол. дӯстои азиз, хонаҳои душанбе дар видеои имрӯза баъри шумо пешниҳод мешавад тамошо кунед. кадомитон ай душанбе хонахар ҳастед? нафароне ки ай душанбе хоҳиши фаҳмидани нарх наво, мақсад ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои душанбе дорен ё ки ай душанбе хонахар ҳастед, навора то охир тамошо кунед. квартираҳои душанбера пешниҳодтон мекунем ба чӣ тамошо кунед. баъдан чизе ки барои реклама дорен, мошин, замин, хона, квартира, аппарат, техника, компания, ҳамин ватсапда метавонед ки муроҷиат бикунед. омада ай пеш навор мекунем ё ки роҳӣ кунед, хушрӯ кардан навораш мекунем. бародари азиз, дар видео лайк бинед, дар канали хонаҳои душанбе подписатсия кунед. ман навора шурӯъ мекунам, то охир тамошо кунем бачаҳо. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та ватсап рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Сауду ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоаллоҳ ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиз, бор ба киҷо меравад? прямо душанбе, ҳисор, шаҳринав, регар, ваҳдат, бохтар, вахш, хӯросон, ҷиликул, шаҳри туз, ёвон, норак, данғара, темурмалик, фархор, ҳамадонӣ, восе, кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Сауду ТВ да бовар карден, Акай Нозимда ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоаллоҳ ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен? Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстои азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигира нигоҳ кунед. 3 комнатага ҳай 3 сотиқ замин дора, 2 комнатага 3 сотиқ замин дора. об дар ҳавли ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. 490,000 сомон арзиш. чихел дидесен хонаҳо ҳамин ҳолат да қарор дорад дӯстон. 490 та бо муомила хати. рақамҳои 1694 аз номи Сауду ТВ ёки хонаҳои Душанбе метавонед занг бизанед, боқӣ монда маълумотро талаб кунед ёки суратро ёки рафта ай пеш бинен, баъдан маъқул боша бигиренаш. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартираҳай дар этажи 7 масоҳаташ 58 квадратай. и дар ноҳияи Шоҳмансурай, дар Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. 430,000 сомон да шумо метавонед ки ами 58 квадрат ремонти тайёра бихаред дӯстон. ина бания ва ҳоҷатхона якҷоя. рақами ахираш 53 35 да занг занед, маълумоти пураша бигиред дӯстон. вақте ки кадомитон хона роҳӣ мекунед дӯстон, ҳаракат ка адресҳоро пура роҳӣ кунед, маълумотоша пура роҳӣ кунед, суратҳои хушрӯ видеонавори тоза бигиред роҳӣ кунед. ҳамин пешниҳоди мардум ки кардем, мардум беҳуда занг назанава, ҳамин хона ки арзон боша ягон дӯсту бардошна, мақсад ки пешниҳод бикуна. баъдан ҳамун нархҳои хонаҳотон дӯстон беҳуда, мақсад ки қимати баъдам нагузорем. бача азиз, оиди хона зангза пурсоншен. дӯстои азиз, равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ ноҳияи Файзобод, асфалти завода наздики Шамега. хоб 4 комнатага плюс кухни, ҳамом да дарунаш. 6 сотиқ замин дора. дохили хонаҳо обши 103 квадратай. нархш боша 345,000 сомона бо муомила мешавад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат бикунед. об дора, свет дора. аз Усталбат то хонара мегӯяд 400 метр.
хонаҳо ҳамин сол сохтагӣ, деворо берун сементблок, аз дарунаш кирпич. Мактабаш ягон 800-900 метр дур. Хона дар район дӯстони азиза, наздик ба район 1 километр мақсада. Масҷиди ҷумъахонӣ ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай. Хонааш шкатур, стяжка электрикӣ дора. Болош утеплит кардагиай. 345 та бо муомила дора. занг занед. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи аввал ай. Якум этажда духонагаи 51 квадрата ҳастае ки дар Гипраземай, маҳаллаи Чимтепа, шаҳри Душанбе. 285 000 сум арзиш бо муомила хатӣ. Рақамҳои ахираш 82 ва 82 да занг зада дӯстон боқимонда маълумотро бигиред. Чӣ дидасен? Хона, стяжка, хоб шкатур, монтаж, тиреза, хоб кадаги тайёр дӯстон. Хоб касе мегира бо далҷи хай корш мекунӣ хитон. 285 та бо муомила дора. Рақамоша мегзорум, занг бизанед. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ секомнатага ҳая 2 сотиқ замин дора. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ, бозори Меҳргонда наздикай, дар Душанбе. Арзиш 480 000 сомон бо муомилааш хатӣ. Рақамҳои 93 93 да ҳозир занг занед, маълумоти боқимондара бигиред дӯстон. 480 000 сомонӣ бо савдо мешавад. аз кадом тарафу хона дар кортунай? чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж, то чанд сомона дар кортунай? таги видео коммент кунед. агар ки малол набошад, дар видео лайк кунед, дар канал обуна шен, чунки хай пашти ҳаррӯза, як рӯз, ду рӯз, се рӯз пас мо навор мекунем, навори хонаҳои Душанбе. шояд ягон хонаи арзон аями наворои мо бақаб бикунем дӯстони азиз. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Ваҳдат назди бозори Стансада қарор дорад. Духонагаҳаи 50 метри квадратӣ дар этажи шашум. арзиши хона 415 000 сомон. раҳи калона дидем дӯстон, ина марамат. рӯ ба рӯи бозори Станса, ҷои беҳтарин, масҷид, мактаб, садик наздикай. дом мега 2 дона лифт дора, якташ солнечняй. мақсад ҳолатҳое ки барқ ки набоша ба ҳами кор мекунам. ремонти нав кадагӣ, ягон кас зиндагӣ кадагӣ нест. ремонташ замонавӣ. духонагаҳай, яъне ки полуш ламинатай. духонагаи 50 квадрат, 415 000. занг бизанед дӯстон, маълумоти боқимондара бигиред. ва дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. як хонага квартира дар этажи якум, масоҳати 41 метри квадратӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе қарор дорад. яъне ки арзиши хона 460 000 сомон бо муомила мешавад. рақамҳои 0001 да боқимонда маълумотро бигиред дӯстон. квартираи фурӯшӣ, як ҳуҷрага квартира дар этажи аввал, масоҳати 41 квадрат метр, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. хона тайёрай. ҳоҷатхона аддани, баня аддани, ванаи хишукадагӣ. 460 бо савдо мешавад. занг занед дӯстон.
дӯстои азиз, равон кардан хонаи наздиҳавлегии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Гулистон, деҳаи Себистон, 4,5 сотиқ замин ва 4 дар хона. WhatsApp ахираш 9595. Хона коробка, 2 этажа, 13 ба 6 обши, 140 квадрат хонаҳо ба блок сохтагӣ. Хона яъне ки соли пешина сохтагиай. Якум этаж ду хонага, кухни баняи даруна, дуюм этаж ду хона. Яъне ки хона дорои подвали 6 ба 3, документош соз, свет ов ҳастай, наздики мактаб, масҷид, балниса, садикам шидестай занг занед. ва дӯстони азиз, боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ. Дукомната квартира дар этажи дуюм, масоҳати 39 метри квадратӣ, ноҳияи Фидосӣ, маҳаллаи Чимтепаи пеши поста қарор дорад. Арзиши квартира 390 000 сом бо муомила мешавад. Чӣ тавре ки дидесен, квартира тайёр дӯстон, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. Калидори калон, ду хона, 390 000 арзиш бо муомила қати занг бизанед. дӯстон, навори мо тамом шид. Чизе бадам маша мондем, далчи бо WhatsApp мегузорам роҳӣ кунед. Хона, мошин, замин, квартира. Ман наворо мекунам, пешниҳоди шумо мекунам бачаҳоз. Лайкҳоро монед, дар канали мо подписатсия кунед, фикротона комментария кунед, барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед дӯстон.